салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз як хабари нохуш ва хабари бисёр муҳим барои шумо пешниҳод мекунам, чунки ҳамин хабар барои тамоми муҳоҷирон муҳим аст. Хатсайри ҳавопаймои Тоҷикистон Москва, Москва Тоҷикистон аз пагоҳ қатъиян манъ мешавад то 1 майи соли 2020. яъне гуфтанӣ ҳастем ки кадоми шумо билет дорен аз Тоҷикистон Москва, аз Москва Тоҷикистон, шумо рафта муроҷиат кунед ки суми шумо насӯзад. Хулоси гап, барои ҳамин видео бисёр паҳн шудан, бародаро як дастгирӣ кунед, дар видео лайк монен ва дар имо, WhatsApp ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед, баъдан мешинед ба ҳазор хабарро тамошо кунед ва коре ки шумо мекунед ба дигарои чихе ки шумо хабардор шудесен, дигарон ҳам хабардор мешавад. Ба ҳамин хотир ҳамин корро бикунед. Пеш аз билет гирифтан инҳоро савол битен ки оё раҳ кушодааст ё не. Барои шумо ҳамаша мефаҳмонанд ки аз пагоҳ, яъне 18 марти соли 2020 то 1 майи соли 2020 сафарҳои Тоҷикистон Москва, Москва Тоҷикистон ҳавопаймо ё ин ки мошин қатъиян манъ шудагӣ, шумо наметавонед ки гузаред. Ва ногуфта намонд ки бисёриҳо дар Москва будагиҳо сарҳади Қазоқистон мегзарад ва шумо метавонед ки дигар сарҳад наравед, чунки сарҳад акнун банд аст, яъне ки маҳкам аст сарҳади Москва Қазоқистон, Қазоқистон Москва ва инчунин дар ҳамсояҳои мо Узбекистон ва дигар сарҳадҳо қатъиян манъ аст, яъне гузашта дигар намешавад то вақте ки муҳлат додагиянд. Ба ҳамин хотир чикор мекунед дӯстони азиз, видеоро ҳама ҷода паҳн мекунед, хабардор шаванд дигарҳо, чӣ хеле ки шумо хабардор шуден, чунки дигар падарону модарону хоҳарону бародарони мо хабардор шавад. Видеоро паҳн кунед то видеои оянда. Худованд нигаҳбонтон бошад. Зиқ нашавед. Иншоалло ин рӯзо мегзарад. Канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.